Дуруд арз медорам, тамошобинони азизу нозанини ман. Барномаи навбатии Ногуфтаҳоро шурӯъ мекунем аз қаҳвахонаи зебои Алатори, воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ, пойтахт шаҳри Душанбе, дар наздикии вокзали роҳи оҳан. Меҳмони барномаи мо нафаре аст, ки бо роҳи оҳан не, балки бо хатсайри тайёра аз Хуҷанд ба Душанбе бояд меомад. Дар дохили тайёра аппендициташ кафид, ӯро дар ҳолати хеле вазнин ба беморхона бурданд. Маротибаи дуввум ҳамроҳи меҳмонҳои хориҷӣ бояд мебаромад ба баландии Ағбаи шаҳристон, вале фишори хунаш баланд шуд, аз ҳуш рафт ва ӯро дар ҳолати хеле вазнин оварданд ба беморхонаи шаҳристон. Бори дигар филмбардорӣ мекарданд дар соҳили дарёи Сир. Шӯхӣ ба шӯхӣ ҳамкорон ӯро ба дохили дарё тела доданд, шино карда наметавонист. Қариб ки бимирад дар ин се ҳолат, аммо намурд, зинда монд. Гулбаҳор Ғаффорова, ҳунарманди хеле барҷаставу маҳбуб, меҳмони барномаи Ногуфтаҳост. Дуруд. Саломат боштаки, Орзу, ганда воема каред. Чӣ хел шумо? Раҳмат. Табатон болида ҳаст? Худо ба шукр. Нағз омадед, бе ягон саргузашт. Бе ягон саргузашт, албатта. Ба Душанбе одат кардам, одат кардам. Шумо медонед, ки Душанбе шуморо дӯст медорад? Албатта, албатта, манам Душанберо дӯст медорам, умуман Тоҷикистонро дӯст медорам, албатта, албатта. Дар фазо, дар дохили тайёра аппендицити шумо чӣ гуна кафид? Дар ин бора муфассал ҳарф бизанед. Ҳамин чизҳоро акҷо шумо шунида, акҷо шумо мефаҳмид? Ман ҳайронам. Рӯзноманигор ҷустуҷӯ мекунем. Ҷустуҷӯ мекунед. Бале. Бисёр разведкатон нағз кор мекунад, Орзу. Ростӣ, соли 2008 ана ҳамин ҳодиса рӯй додагӣ буд, вақте ки мо дар пойтахт консерти театр студияи Хандин Камон дар соли 2008 гуфтам баргузор мегардид, рӯзи 1 апрел, рӯзи ханда, рӯзи таваллуди ман. Таваллуди шумо 1 апрел аст? Бале. Ва мо як барномае ташкил кардаги будем ва вақте ки бачаҳо ба ин ҷо равона шуданд ва гуфтанд, мо мошин кате меравем, туям ҳамроҳи мо мере. Ман гуфтам, не, шумо мошин ки равитон, чунки ман бисёртар худамро як хеле ки мегӯянд нороҳат. Нороҳат ҳис мекунам. Барои ҳамин ман як рӯз пеш бо самолёт меравам гуфта, ана унҷо намедонам чӣ. Рӯзи зодрӯзатон? Не, рӯзи 30 март. Як рӯз пеш аз. Як рӯз пеш. Ва якум чихеле ки консерт доштем, рӯзи 30 март ман билет доштам. Ва вақте ки ана ҳамун самолёт нишастаму нав ҳамин парвоз кардано сар карда буд, ки бисёр дарди як ҷонкоҳ, ман худам нафаҳмидам, ки чӣ. Баъд вақте ки стюардесса гуфтам, ки ана унҷа ягон дору доред шумо? Ҳамроҳи ман як дугонаи ман Фирӯза рафтосагӣ буд, гуфт, ман Нурафен дорам, тиам гуфт. Ман гуфтам, он кани аку гуфтам ва ҳамунҷа Нурафен, якта Нурафен хӯрдам. Дар дохили самолёт ягон кор шудагиш не. Хай, ҳамун Нурафене ки хӯрдам, камтар дардро ба фикрам монд. Ва вақте ки ана ҳамин ба Душанбе баъд аз 45 дақиқа мо фаромадем ва поён вақте ки фурудгоҳ омадиму аз ҳамон ҷо баромадем, яке дарде ҳамин қадар сахт, роҳ гашта наметавонистам, хел дуқат шудам, шиштам ҳамунҷа. Ман гуфтам, тамом, ман ягон ҷо рафта наметавонам, ягон ҷо медонам, ягон кор кунед. Баъд ҳамон ҷо ёрии таъҷилӣ ҷиғ заданд. Ёрии таъҷилӣ аз анамин скорый помощи, чихеле ки дар назди аэропорт аст, аз ҳамон ҷо буданд, мана рост ба ҳамон ҷо оварданд. Бистарӣ карданд. Бистарӣ карданд. Ҳамун духтуро ҳамашон приёмный, э, шумо Хандин Камон пага консерт дорида? Ман, бовар кунед, ягон чи гӯшам намефорад, дард сахт. Ман гуфтам, ягон кор кунед, то ман пага консерт дорам. Шумо пага консерт доред? Ха, бо чӣ шудаги ҳозир ман намедонам, гуфтам. Ва вақте ки хуна мегирану ташхис мекунану мефаҳманд, ки ҳанамун лейкоцито баланд мешавад ва гуфтанд, ки аппендицит, ин признакҳои аппендицит доред шумо, ба фикрам аппендицит шудед. Ман дар он ҷо шок шудам. Гуфтам, чӣ хел? Ба гуфтам, ҷарроҳӣ мекунем. Ба хел спокойно, ҳамин хел ҷарроҳӣ мекунем, ягон чӣ кор не. Гуфтам, не, чӣ хел ҷарроҳӣ, ман паго консерт дорам, билет рафтагӣ, мана халқ мекушад, мана халқ, шумо чӣ кор каростам? Як намуди ҷарроҳӣ аст, бубахшед, Гулбаҳор, як намуди ҷарроҳӣ аст, ҷарроҳӣ бо Истифодаи технологияи ҷадид ва аввалин бор ин технологияро ба таври эксперимент дар Гулбаҳор гузаронданд. Гузарониданд ва дар Тоҷикистон ин нахустин ҳодиса буд. Бале, чӣ хеле ки духтуро гуфтанд, рост, вақте ки ҳамон дароварданд ба операционный, ана телевизорҳои калон калон гирду атроф мондагӣ, баъд гуфтанд: «Мо туро намебурем, хавотир нашав, мо хеле намебурем ва намекунем, сета суроғ мекунем. Аммо якта суроғ ба камера мемонем, якта суроғаш ба қайчӣ ва якташ ба тампон мемонем ва чӣ кати ҷарроҳӣ мекунем», гуфтанд. Лапароскопия номаш буд. Баъд вақте ки ман гуфтам: «Шумо камера ки даруни ма намебинед, ҳамин телевизоро?» Ба гуфтам: «Ҳа, аз ҳамин телевизор». Ман гуфтам: «Ва ҳама манам хел рӯя ки дидагӣ буд, аку шумо даруни ман намедидитон». Баъд ҳаме ки чандта ки духтур ҳамонҷо буд, як панҷтами шашта духтуро буданд, аз ҳама ҷо омадан ҳамонҷа. Бовар кунед, унҷа як консилиум шуд, ҳама духтуро ҷеғ заданд, аз Хароболо омаданд, аз Медгородок омаданд. Чунки эксперимент гузаронданд. Бале. Ва харгӯшаи зери эксперименти ин Гулбаҳор буд. Ман подопытный кролик ҳастам. Ба мегӯям, ина бе, мегӯянд, ҳамин дард кашидааст, бо ҳамин ҷандаам ҳамаи механдонад, шӯхӣ мекунад. Бале, лекин ман Консерт чӣ шуд? Ман миннатдорам, ки духтуро мана ҳамунҷа ҳамин наҷот доданд. Ҳамин қадар хушрӯ, ҳамин қадар хушрӯ оператсия гузашт ва ман чӣ хеле ки 11 шаб оператсия шудам, саҳар кати соати 12 гуфтанд: «Агар хоҳӣ, хеста консерт рафт». Гуфтам: «Чӣ хел метавонам ман арақ рафта?» О, гуфтанд. Баъд гуфтам: «Не, илтимос, ман ҳолат надорам». Ба гуфтанд: «Ин ягон чи не, ин аппендицит, мо ҳам там гирифтим, ҳам тамом». Лекин ман гуфтам: «Ман хел дард кати, ҳозир ҳоли дард кардааст». Ва наздам ба ҷӯраи наздиктарини ман Зоирҷон, ки дар он ҷо буд, гуфт: «Илтимос, худата азоб нате, апаи саломатит шав, консерт мегузарад бетиям, ҳамиқа вақтҳо мегузаронанд, мегузаронанд». Баъд ман гуфтам, бачаҳо ба занг задам аз ҳамонҷо, гуфтам, ҳама бачаҳо дар ҳамонҷо буданд. Бовар кунед, Орзу, аз ҳамин шаб то соати 10 саҳара ҳама дар ҳамонҷо буданд, ки чӣ мешавад, чӣ кор мекунад, чӣ мешавад. Ва баъд баъди соати 10 саҳар ва о, чунки якум намоиш соати 12 буд, гуфтанд: «Хай, мо рафта ҳамин хел мегӯем». Лекин халқ, бовар кун, Орзуҷон, бовар кун, бовар кардаги не, чунки рӯзи 1 апрел, рӯзи ханда, рӯзи дурӯғчиҳо ку. Баъд баромада гуфте, ки Гулбор ҳамихел аппендицит шуд, ҳамин шаб ҷарроҳӣ карданд, барои ҳамин имрӯз дар консерт иштирок намекунад. Ягон кас бовар намекунад, ҳама: «Не, не, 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 ҳозир мебарояд». Ана мехел то охири консерта ҳама интизор буда, ки ҳозир мебарояд, ҳозир мебарояд, гуфта ҳама интизор будаги ҳамихел. Яъне шумо қариб рӯзи зодрӯзу рӯзи маргатонро як рӯз. Қариб, бале. Бисёре ҳамихел мешавад, Орзуҷон, намедонам чи ба вақте ки ҳамин зодрӯзам камтар наздик мешавад ё ки баъди зодрӯзам, ман бисёр ҳамин чизро аҳамият медиҳам, худама, чӣ хеле ки мегӯяд, як эҳтиёт мекунам, фаҳмидед? Чунки анами садамаи манам 13 апрел шудагӣ буд. Ҳолати дуюм, як ҳолати бисёр хавфноки дигарро Гулбаҳор пушти сар кард, ки ин ҳам бошад сафар ба Ағбаи шаҳристон аст ҳамроҳи хориҷиён. Дар ин бора ҳарф бизанед. Бояд дар ноҳияи Айнӣ як барномаи худро барои ҳамон, чӣ мегӯяд, коргарои анамон колхозчиҳо як барнома сохтагӣ будем, махсус акция гузарондагӣ будем. Ҳамонҷо барнома буд ва вақте ки мо анамон бо амоҳо сафар доштем бо мошинаҳои ана ҳамон кас олмон, гуфтанд, ин мошинаҳошон ҷип, ягон чи намешавем, мерим, хай, нағз мегузарад, ҳамаш нағз. Ҳама ханда ханда рафтагӣ будем, ки ҳамон вақт, рости гап, шаҳристон туннеле ки ҳозир аст, хеле туннел набуд, ҳама бояд Анзоб кати раван буд. Вале боз ҳам, узр, бармегардем ба ҳодисаи тайёра. Агар шумо ҳамон замон бо Ағба ба Душанбе ҳаракат мекардед, дар байни Ағба шояд ки Бале. мо Гулбаҳорро аз даст медодем. Бале, аммо духтуроам ҳамонҷо гуфтанд, ки агар худо ба шукр кун, ки ту мошин кати наомадӣ, агар ту мошин кати меомадӣ, туро ҳамонҷо бистарӣ мекарданд, чун ҳамаҷо то чок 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 мекард, гуфта духтуроам. Ҳамихел гуфтаги будан. Худо нишон надиҳад. Бале. Баъд ана ҳамон баландӣ ба ҳамихел нафасам гирифт, нафас кашида натонистам. Ва гуфтам: «Бачаҳо, ман худама чӣ хел ҳис кардусям, ҳаво нарасидос, ҳаво нарасидос». Ойнаҳои фуровардан ва кардан. Ана ҳамунҷа ёдам ба ҳаст, ки оинаи баъди фуроварданашо ман беҳуш шудагӣ будиам ва ҳо гашта мошина гардондагӣ, се мошин рафтасиям, се мошин гардондагӣ, ҳамунҷа гашта поён ба фуромадагӣ шаҳристон, беморхонаи шаҳристон ба дар ҳамунҷо, дар беморхона ман ба чорта укол ин даст ба, чорта укол ин даст ба, сети дига бо якти дига ҷо ба дурша худтон фаҳмида. Фаҳмидам. Баъд мана ҳамин сали ҳолатима соз карда, наз карда, 1-2 соат ҳамунҷо дам гирифта, баъд мо ба худ омад. Раҳ давом додем. Акнун боз аз забони дӯстони ҷонҷонии шумо, ки гоҳ гоҳ пичир пичир карда асрору сири якдигарро ба ҳам мегӯед, мо фаҳмидем, ки як бори дигар қариб ғарқ шавед дар дарёи Сир. Бисёр дӯстони ман дилошон слаб шуд, бисёр гӯшти буз хӯрдагӣ. Ва як чиз дигар ман пурсиданӣ будам: вақте ки ба ағбаи шаҳристон баромадед, шумо омада гӯшти гӯсфанд пешакӣ нахӯрда будед дар зери ағба, унҷа ҷои шеро? Бисёртар унҷа тандуркабоб. Тандуркабоб. Хӯрдед? Чӣ хел намехӯрӣ, чӣ хел намехӯрӣ! Ман гӯшта гӯшт ки мехӯрам, Орзуҷон, ҷон, ман нормальный гӯшта хӯрдагӣ ман. Вау, ман ба хато кара гуфта, ман гуфтам, ин гӯшти гӯсфанд неми, аниқ гӯшти гӯсфанд неми, гӯшти буз мегӯм, гӯшти буз гуфт. Вай хато кара гуфтагӣ ман ба вай гӯсфанди даруни бузонда гаштагӣ будааст. Бо мошини мо шавед. Бале, бале, вай гӯсфанди даруни бузонда гаштагӣ ҳамхе будааст. Барои ҳамин бисёртар гӯшти гӯсфанд гуфта буза мефурӯшанд. Ҳамин гӯшти буза ки хӯрдӣ, ҳамихе буз мешӣ, Орзуҷон, бале. Муҳим, ки дар зиндагӣ буз нашавем, хар нашавем, бале бале инсон бимонем. Бале. Ҳодисаи саввум, ҳодисаи ғарқшавии Гулбаҳор. Ҳа, дар Қайроқум, ҳозира Гулистон, унҷо мо як барномаи чой бирезам. Пештар барномаи дармон сабт мекардем бо студияи Хандикамон, ки ҳамон вақт буд. Баъд ману Сулаймон бояд даруни об хеле бозӣ кунем, ҳамунҷо истем. Сулаймонам об кашта наметавонад. Оббозӣ карда. Оббозӣ карда наметавонад, манам наметавонам. Ҳар ду мо якта ҷоба мондагӣ. Ҳозир ман гуфтам, бо Сулаймон ба гуфтам ҳамунҷа, ки Сулаймон хоҷа, эҳтиёт кунед, ки чуқуртар намерем. Агар ба ногоҳ ҳар ду мо ягон афти вашем, шумо мана буроварда наметавонед, ман шуморо буроварда наметавонам, чунки ҳар ду мо об кашта наметавонем. Ҳа, ҳа, гуфтиму об, рости гап, ҳамихе поёнтар ба буд, аз зону поён. Ҳамунҷо ҳами хеле бозӣ карда, бозӣ карда шуда будем, ки ҳамин бачаҳои мо, ҳамин бениҳоят як ших да ё ших Муқимҷону Анисҷону, ҳамон вақт ҳамин хеле аз пуштомо омаду, ҳами хеле давон, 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 ҳами дарни обба ҳами хеле давон, давон, ҳами хеле партофта дарни обба моя, Муқимҷон, Анисҷон. Муқиму Анис. Бале. Шумо қариб Гулбаҳорро мекуштед. Ҳамон вақт мекуштагӣ буданд ман Сулаймона. Суиқасд ба ҷони Гулбаҳор. Ман Сулаймона. Баъд ки ҳамихе дарни обба парофтанд, мо ҳамихе ҳарду ҳамихе наметонем хеста. Ҳами чиқа ки диги ман об хӯрдам унҷа, уже дасту почкам вай шуд. Ман гуфтам, тамом, ҳозир мемурам, тамом. Ки ҳами партофтам худам, уже ҷумидаам натонистам, рости гап. Баъд намедонам, ки манам аз куртам гирифтам, хеле бардошта буд, ки нигоҳ мекунам, ки Муқимҷон ҳамихе бардоштам. Ман гуфтам, шумо кала кор мекунад, шумо чӣ кор кардастам, шумо чӣ хел худам ҳамихе нафас. Сулаймон, Сулаймон як соат. Доду бедод, ҳамаи корпачки яксон карагӣ, фаҳмида, корпачки ҳамаи яксон кара, ҳамаи ҳамихе гав зада, эй гуфтадам, хе дод дод. Баъд Муқимҷон, эй, як бор рост исту, як бор бенчи об куҷоба, як бор рост ист ҳардуд. Баъд мо хе рост истодем, ки об анаминҷа то камар. То камара, анами қадар об камар ба мо, ҳарду мо қарибе ки ғарқ шудем. Гулбаҳорҷон, шумо бо киноя вақте ки ба садама дучор шудед ва ҳафт қабурғаатон шикаст, ба дӯстҳо дар нохунак ва ба душманҳо гуфтед, ки интизор нашавед, Гулбаҳор намемирад. Бале. Дар бораи ин садама ҳарф мезанед. Ман унҷа гуфтам, ки бисёр овозаҳо шудаги ҳамунҷа, ки Гулбаҳор мурд, Гулбаҳор даруни мошин ба хеле вай шудагӣ. Чӣ мегӯяд, маҷах шудагӣ, дасту почкаш ҷудо шудагӣ, калаш ҷудо шудагӣ, мурдагӣ, ҳами хеле овоза бисёр шудагӣ буд. Ва вақте ки ана ҳамунҷо якумин журналисте, ки ба назди ман омаду анамун интервю гирифт дар беморхона, якумин шахсе, ки ман мондам дар онҷа, чунки дарди ман сахт буд ва чӣ хеле ки мана Пайи захмаш ҳаст. Пайи захмаш ҳаст. Унҷо хеле духтагӣ буд, ҳама ҷо вай буд. Дар он ҷо Радио Озодӣ омадагӣ буд як нафар. Бовар кунедтон, гуфтам, шумо ҳоли аман халос намешавидтон, гуфтам. Ҳамҷа ҳоли шумо халос намешавед, шумо ҳоли фикрам накунедтон ин чиза, гуфтам, ама халос шавия. Ман зинда, саломат, гуфта будам ҳамунҷа. Зан он занест, ки мард он мардест, ки анамун мушкилии ҳаёта, мушкилии зиндагия надида, ягон чиз ба нигоҳ накарда, ҳамин пеш ба мерад, сараша мекафонад, дастша мешканад, почаша мешканад. Ҳафт қабурғааш мешканад. Ҳафт қабурғааш мешканад, пешониш мешканад, лекин ба пеш меравад. Ба пеш меравад. Фақат ба пеш. Ҳоло дигар сари фармони мошин намешинед? Орзуҷон, як аҷоиб гап мезанед. Як сол, як сол ман ба мошин шидагим не, рости гап, баъд аз садама, чунки хонангиҳоам тарсиданд, гуфтанд, дига мошин пошин намешинӣ, такор не, бас мошин ҳай кардагӣ, гуфтанд. Лекин ман худамам меҳаросидам. Вақте ки ҳамин мошин ба мешитам, назди худам не, назди шофёр ба ки мешитам, камтар ҳамин чиз буд ман ба ки ваҳм ман рафта, мошин худи назди ман боомадааст ё ки ман мошин ҳозир шофёр тарафи мошин бай накунед, не, ман назай кардазиам, машина мегӯяд ба худи ки ҳамихе як сол ҳамихе ваҳм буду. Ҳозир гузашт. Баъд дадам ҷанг карда, ҷанг карда, дадам бисёри тарафи ман ҳастанд. Баъд дадам гуфтанд, ки номард нашав, шин мошин ба мошини худашона, шин мошин ба мошина ҳай кун. Дада, наметавонам, ба худа, шин, номард нашав, шин, гуфтанд. Ту духтари ки ту, шин, гуфтам. Хеле шинонда, маҷбурӣ. Духтари дадам. Номашон? Абдуваqqос. Духтари Абдуваqqос. Ин ҷасорат, боз ман мегӯям, аз куҷо ҳаст? Амакҷон, дуруд бар шумо. Бале, бале, дадам беҳтарин инсон ҳастанд, беҳтарин одам ҳастанд. Ман худо ба шукр мекунам, ки ҳамин падару модари меҳрубон дорам, падару меҳрубоне, ки дар зодгоҳи шумо? Бале, бале, ки ману ҳама вақт дастгирӣ мекунам, ҳама вақт аз пайи ҳамин духтарчишон ҳастанд. Ҳоло ҳам ҳавлӣ пойбарҷост, он ҷо падару модар, аҳли хонавода? Ман камтар номардим аст, Орзуҷон, тез тез хабар гирифтан ба вақт надорам бисёртар. Баъд вақте ки занг мезананд, ту зиндамӣ, ту дурустмӣ, гуфта мемонанд, ту ба ногоҳ ҳамин ҳафтао мебими хона ба, гуфта мемонанд. Албатта, албатта, падарҷон, албатта, мегӯм, вақти холигӣ ёфта рафт, вақти холигӣ ма ёфта, албатта, рафта хабар мегирам, мебинам. Лекин бисёртар ҳамин кору пору зиндагӣ кати. Шумо чанд фарзанд дар оила? Ростӣ, мо ду духтар будем ва ду писар. Калони апаи ман, рости гап, соли 2010 камтар касал шудам ва гузаштам ба кас. Худо раҳмат кунад. Ҷошон ҷаннат бошад, илоҳим. Яке аз апаи меҳрубони ман, яке аз, бовар кунед, ҳамин дарди дили ман, вақте ки ман бисёр зиқ мешавам ё ки чӣ мешавам, бисёртар ҳамон қисса фикр мекунам, чунки як инсоне, ки ҳар саҳар, ҳар бегоҳ занг мезад, мегуфт: ту аз хоб хестӣ, ту ягон чӣ хӯрдӣ, ту чӣ кор кардӣ, ту рафтӣ, ту омадӣ. Ҳар рӯз саҳар, бегоҳ, шаб занг зада меистод ва мепурсид, ки ту дар чӣ ҳолат дорӣ, ту чӣ кор дорӣ, ту чӣ хел гаштӣ. Ҳамин қадар меҳрубон. Чанд сола будам? 36. Ҷавон. Баъд се фарзанде, ки аз апам монданд, рости гап, як духтарча, ду писарча. Чӣ хеле ки муба мегӯянд, зинда рӯзаша медидааст, Орзу, мурдагӣ ба қин, мурдагӣ ба қин. Фарзандҳо чӣ шуд, бо кӣ монданд, бо падар? Фарзандҳо бо мо не, падарашон барвақт, вақте ки муҳоҷир шудагӣ будану дар Русия соли 2001, ягон хел маълумот нест, ки вай зинда аст, вай мурдааст, ягон чи. Беному нишон. Беному нишон умуман. Баъд мо ҳамунҷа Яъне он вақт хоҳар бузурги шумо, яъне ҳамсараш, зинда буд? Бале, 2001, 2001 бешавҳар монд. Яъне метавон гуфт, ки аз ғаму ҳасрати шавҳар мариз шуд? Шояд, чунки медонед, вақте ки ва хонадор шуд, вай ҳардуш якдигариша нағз дида расидагӣ буд, бениҳоят якдигариша нағз медид, дӯст медошт бениҳоят. Як духтарча шуд, ду писарчаш. Ман ҳозир, худо ба шукр, духтарчаш ҳозир, агар апа мебуд, чорта наберачаш мешуд. Ба шавҳар додем? Ба шавҳар додем, чорта наберадор шуданд. Баъд холаҷон, модарҷон мегӯяд. Баъд дуюм писарчаш вай сол нав зан гирифт, хизмат кард, аскарӣ рафт, хизмат кард. Баъд қатъи амакош Россия рафтагӣ буд, рафта дар онҷо кор кард, омад, зан гирифт. Ҳозир ҳама хурдии кенҷаш синфи 10 мехонад ва, худо хоҳад, имсол хатмкунанда аст. Бо шумо аст? Албатта, бо мо, бо бибишу, бо очашу. Дар Исфара, дар хонаи падарии шумо? Дар Исфара аст. Гулбаҳор, як вақтҳо медидам, акси писарчаатонро дар Инстаграм зиёд мемондед, дар канори шумо дар автомашина буд, дар хиёбонҳои шаҳри Хуҷанд ҳаракат мекардед. Калон шуд писари шумо? Бале, ваям синфи як шуд имсол, синфи як рафтанд, бале, леки Бисёр ширин. Ҳамин қадар ших, Орзуҷон, мегӯям, ту ки ба рафтагӣ ҳамин қадар модарат як ба маъни ҳамин қадар духтаре ки қобили шармин, шармгин, ки ба рафтагӣ бошд. Бисёртар ҷамъ мекунам, бояд бачам хеле нигоҳ мекунад, нигоҳ мекунад, мегӯяд, ки оя, шумо баде вай смысли ҳаёти ман, ҳаёти Чаро? Ман. Маънои ҳаёти шумо. Маънои ҳаёти ман, бале. Чаро ӯ маънои ҳаёти шумо ҳасту падари ӯ маънои ҳаёти шумо нест? Бисёр хулиганӣ карданд падарашон, бисёр хулиганӣ карданд. Овозаҳо паҳн шуданд дар байни дӯстдорони ҳунари шумо, ки Гулбаҳор дигар бо шавҳар зиндагӣ намекунад. Бархеҳо мегӯянд, ки на, ин дурӯғ аст, вале ман мехоҳам, ки шумо ҳақиқатро худатон бигӯед. Шавҳарам, рости гап, камтар, чӣ ки мегӯянд, хулиганӣ кардагӣ ҳозир, амма воё наказание да ҳозираш ба ҳоле ба фикр кардасим. Лекин бисёри кас ба ман мегӯянд, ки шумо аз вай кас ҷудо шудагӣ бошед, мо шумоя гирем, ми гуфтаги гапҳо мешавад. Инстаграм кушодам, Инстаграм як 8 моҳ шуд Инстаграм кушодам. Баъде ки ҳамин ҳама ҳамунҷа ба дохил шуду ҳама мехел, якумин саволе ки ба ман медиҳанд: «Шумо аз шавҳаратон ҷудо шудед? Шумо аз шавҳаратон ҷудо шудед?» Ва ман ҳам ҳамин саволро медиҳам: ҷудо шудед? Ман пурсидам, ҳамунҷо пурсидам, ки барои чӣ ин саволро медиҳед, барои чӣ шумо пурсидастам, ки аз шавҳарам ҷудо шудам? Барое ки ман Инстаграм кушодаму дар Инстаграм ҳарчи мепартоям, ҳарчи бо ҳар кас вай мекунаму шавҳарам кити нест ку дар Инстаграм. Расми мо, расми бо бачам аст, расми бо ҳамкорам аст, расми бисёртар бо дугонаҳом аст, расми бо худам. Мебинам ман. Худтона мебинда. Бале. Чӣ ба шавҳаратона расмаша намепартоед? Чашм мерасад охи, даку. Яъне то ҳол нуқта нагузоштед, ки бо ҳам бошед? Майда, чи хел нуқта, чи хеле нуқтаи ғоф. Вергул монед, давом диҳед зиндагиро. Иншоалло, ба маъни шаванд, ба маъни нашаванд. Аҷоиб, аҷоиб. Гулбаҳор, як бор дигар шунидам, ки писаратон қариб буд ғарқ шавад, аз як дӯстам. Зоирҷон неми дӯстатон? Бале, дӯсти шумо ҳам ҳаст. Дӯсти манам ҳаст. Зоҳирро мо Зоха мегӯем. Зохаҷон, дуруд, агар ин замон моро мешунавед, мебинед. Албатта, мебинад ва ҳама чизи шумоя мебинад, ҳама чизи мана мебинад ва аз ин чиз дур намеистад. Ҳама вақт ҳамаҷаба. Рости гап, Зоирҷон вақте ки анамун осоишгоҳи Зумрад дар Исфара аст, ҳамон ҷо дам мегирифт, мо хабаргирӣ рафтем. Писарчи ман 4сола буд. Ҳахе Зоирҷон аболи кат ҳамту нигоҳ мекунад, ки Абубакр ҳамон лестница и охирон ба истодагию ҳамихе почкчиша ҳамҷаба дар ни обба мехе мепафта, ки чӣ хел ин азболи худто медонед ку, Зоирҷон, чӣ хел нормальный габарит аш, харобак не, майда не, шумо боин нормальный габарит не, ки чӣ хел аболи ҳамун кат худаша патофту, ҳамихел ҳамин пушташ ҳамихел қапида, ҳамин тараф ғуронд. Унҷа як мумкин 5-10 дақиқа мо ҳардумою бачамо худашу ҳама мо шок будем, намедонем, ягон кас ҳечи садо намета, ҳама хе истодем. Сипос ба Зоирҷон, ки наҷот дод писари Гулбаҳорро. Ва имрӯз ки роҷеъ ба ҳаёти Гулбаҳор ҳарф мезанем, ман ёдам меояд, чанд соли қабл, намедонам, солҳои 97 буд, 98 буд, Гулбаҳор, духтари таноманди зебо, дар тан як либоси варзишӣ. Майдача будам ҳозира. Бале, тақрибан як 30% камтар аз ин ҳолате. Ҳозира ку ма саат 150 ку. Он вақт чанд будед? Он вақт 90, 80. 80, 90. Хайр, духтари ҷавон, зебо, дар тан либоси варзишӣ, ба қавли футболка дошт ва дар футболка навиштаҷоте буд: «Бомба». Яъне аз аввал шумо ҳамин тавр будед? Бале, ҳамин хел. Мехостед, ки аз дигарҳо фарқ кунед? Бале, бисёр. Ва он идеяи навиштаҷоти бомбаро ки ба шумо дод? Худоам харидам, бовар мекунед, ҳамин худам маъқул шуд. Вақте ки мо вай рафтем, Алмато рафтем, бозораш, ҳамон ҷо ҳам хеле футболкаҳои ҳар хела буд, ҳар чи навиштаҷот буд, ҳар хел, як крутая девчонка, я ҳамихе, ҳамихе, ҳамихе. Шумо бомба? Ма мехо бомба шайдам, дидам ана ҳамина. Баъд бо як дигар значок и калони ҳамихел «Самая клёвая девчонка» буд, бо хеле значок и калон ба ҳамихе нестагӣ буд. Баъд ҳамона пошта мегаштам, ҳама хеле. Гулбаҳор аввалин шояд нафаре бошад аз байни инсонҳои шӯҳратманду маъруф дар Тоҷикистон, ки мавриди ҳуҷум ва мавриди танқиди шадиди ғайбатчиҳо қарор гирифтааст, яъне ба истилоҳ ҳозир мегӯянд хейтерҳо, бо забони русӣ диванные комментаторы, яъне ғайбатчиҳои рӯи курпача, тоҷикӣ карда бигӯем. Зеро вазнаш зиёд буд, аз дигарҳо тафовут дошт, ҳеҷ вақт уқдаву комплекс надошт, аз чизе наметарсид, намеҳаросид ва ҳамеша ӯро зери тозиёнаи танқид қарор медоданд. Ман мехоҳам, ки андешаи Гулбаҳорро роҷеъ ба ҳамин ғайбатҳову танқидҳову ин ҳуҷумҳо бифаҳмем, ки чӣ гуна шумо тавонистед ин ҳама танқиду ғайбатҳоро пушти сар бикунед? Бисёртар Замоне ки ҳанӯз Инстаграм набуд, ин сомонаҳои иҷтимоӣ набуданд. Бале, бисёртар ҳаракат мекунам ҳамин чиз ба аҳамият надиҳам, умуман аҳамият надиҳам. Ман, чӣ хеле ки мегӯяд, одами позитив, позитивӣ. Хушбин. Бале, ман фақат ҳамин чизи нағза мегирам худам ба, чизе ки ганда, чизе ки номаъқул аст, аз худам дур мекунам. Ҳозир бениҳоят чизи нағз шудагӣ: заблокировать. Бениҳоят чизи чёрный список, заблокировать, тамом. Яктам крестча мемонӣ, тамом, вай инсон барои ту нест. Лекин ман бисёртар мегӯям Ва барои ҳамон хейтерҳо, Гулбаҳор, аз ҳама даҳшатовартар дар Инстаграм ё ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳамун блокировка ҳаст. Бале, лекин анмо хираҳо, анмо хираҳо, якта ҳамихе хираш ба вохӯрдаги ман рӯзҷон. Ҳамихе даромад: «Шумо вазнатона намепартед, шумо ҳамихе вай шуда мегардед». Ҳамихели чӣ навистагӣ буд, як гапи танк, танка, танками кимчи, як гапи ҳамихе безеб. Баъд ман вай гирифтам, ягон чи ҷавоб надодам, заблокировать кардам. Баъд аз чанд вақт боз ҳамон одам бо дигар чие кушод, аз дигар чи бо Инстаграмаш кушода, бо ман банавист, ки «Шумо мана чёрный список кунидам, ман гапи ма гуфтан мегирам, шумо бояд хароб шавед», гуфта, бо ҳамихел чизое навистааст. Баъд ман гуфтам, ин ба то ҷавоб натиҳам, ба фикрам, ин аз ман даст намекашад. Даст намекашад, ман аз ин халос намешавам, гуфтаму баъд навистам, ки хоҳари азизми, шумо додари азизми, якта чӣ мегӯям, ки ҳамин вазми мана шумо бардошта гаштед ё ки ҳамин хӯрдани ман ба шумо нигоҳ кардосид, сари либоси ман ба шумо пул додосид, ман шумо ба вазминӣ кардосам, веси ман ба коратон чӣ? Додари азиз, ман ба худам ба маъқул, ман худам худама бардошта гаштиам ё ки почки шумо кити ман нагаштиам, ё ки пои шумо кати, ё ки зиндагии шумо ба дахлдор нестам. Илтимос, ман ба кордор нашавед, гуфта наиста гаштасан, заблокировать карад. Мехонам, ман гоҳ гоҳ сар мезанам ба Инстаграми Гулбаҳор ва мебинам, ки чӣ шарҳ менависанд онҷо одамон. Маслиҳатчиҳо хеле зиёданд дар саҳифаи Гулбаҳор ва менависанд: бояд ин тавр бошӣ, бояд ин тавр бошӣ, Гуля, бояд ин хел кунӣ, бояд ин корро кунӣ, бояду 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 боядҳо. На, набояд. Гулбаҳор бояд мисли худаш бошад, дилаш чизе ки мехоҳад, ҳамонро бояд бикунад. Ин бояду шоядҳоятонро дар пеши худатон бигзоред ва бигзор Гулбаҳор зиндагӣ бикунад, нафас бикашад, шодӣ биёрад барои мову шумо, бо корҳои эҷодӣ машғул шавад. Ин аст муҳим. Чанд сол пеш дар суҳбати қаблиамон як савол дода будам ва мехоҳам, ки он саволро такроран бидиҳам. Пурсида будам, ки аз Хуҷанд хона гирифтед, гуфтед, ки не, иҷоранишинам. Фикр мекунам, ки аллакай иҷоранишин нестед ва Хуҷанд равем, ҳатман ба меҳмонӣ мераем аллакай ба хонаи Гулбаҳор, ҳамин тавр? Шумо новоселье пайдо шуда? Бале. Не, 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 не. 15 сол шуд, гурӯ кубонро интизорем. Рости гап, 22 сол мешавад қариб, ки ман дар Хуҷанд зиндагӣ мекунам, кор мекунам дар он ҷо. 22 сол мешавад. Рости, дирӯз ҳамина ҳисоб карда шуда будам, ки ман чанд сол боз дар Хуҷанд бошам гуфта, ва бовар кунед, то ҳоло ягон ҳалли худро наёфтааст. Чандин ҷавоба муроҷиат кардагӣ будам. Рости гап, якта ҳамин муроҷиати ман ба раиси вилояти мо ҳоли нарафтааст, лекин ман дар нақша дорам, ки ба наздашон даромада, ана ҳамин мушкилии худама як бор худашон ки гуфтугӯ карда. Умедворед? Умедворам, албатта. Боварӣ доред, ки ҳал мешавад? Боварӣ дорам, ки албатта, албатта дастгирӣ мекунанд. Ози гуфти худатон, гуфтед, ку шумо ягона зан ҳастед, гуфтед, ку наход якте ки мана ягон хел нақша ба нагирана, ҳамин 30-солагии истиқлолият ба якта хона чи майда чи худам кати писарчам. Арзандаед, арзанда як хонача не, арзанда як хонаи хеле зебову бо ҳашаматед. Ва воқеан ҳам фикр мекунам, ки ин навбат агар ба Хуҷанд биравем, ин мушкили аллакай ҳал шудааст. Ва агар мушкили ҳал шавад, чӣ кор мекунед? Тӯй мекунам, тӯй. Шумо баранда мешавед. Ба чашм, ба чашм. Агар Гулбаҳор ба орзуяш бирасаду дар Хуҷанд соҳиби хона шавад, албатта, ҳатман ба суроғаш меравем, меҳмонӣ меравем. Албатта. Бо савғотиҳову тӯҳфаҳои хеле зиёд ва аз тамоми минбарҳо сипос мегӯем ба он нафароне, ки ба Гулбаҳор кӯмак мекунанд. Кӯмак кардам. Бале. Саломат бошед, албатта. Дар бораи нақшаҳоятон дар шаҳри Душанбе ҳарф бизанед. Ростӣ, ҳозир бисёр омода рафтосиям. Барои як филм гирифтосем бо Баҳриддини Сабур, филми «Қасри ғам». Бале, «Қасри ғам». Вақте ки Баҳриддин гуфт: «Ту бояд анамин нақшро дар ҳамин ҷо бозӣ кунӣ ва номи ту Ғунча мешавад», ин аз ҳамон чӣ сар шуд, ин Ғунча аз барномае ки бо бале, бо Баҳриддини Сабур мо барномаи «Универсал Леди», бале, онҷо сабт кардем ва дар он ҷо гуфт: «Номи шумо чӣ?» Мо як чи реприза сохтем. Ҳамонҷо гуфт: «Номи шумо чӣ?» Ман гуфтам: «Номи ман Ғунча». Баъд гуфт: «Воҳ, ғунчааш ҳамиқа бошад, агар шукуфӣ чӣ қадар шавӣ?» Аҷоиб. И баъд амон чӣ қа хандид Баҳриддин, чӣ қадар хандид. Панҷта серияша мо қисмаша тайёр кардем, сабт кардем. Мо, худо хоҳад, иншоалло, гуфтасем, ки 10 қисм мешавад бо панҷти дига. Баъд ҳамин рӯз, вақте ки ман баромад кардам, аз ҳамун даромадам, ки ба саҳна, ами саҳна ба баромадам. Аз ҳамон боло: «Ғунча, ҷоника ёфтӣ? Ҷоника ёфтӣ?» Ман гуфтам: «Ҷоника як тараф монитон, дар бори дигар чи инҷа ба гап?» Фаҳмо. Акнун саволи охирин. Агар ман ин саволро пешкаш накунам, дар Ютюб дар зери ин навор шарҳ менависанд мухлисони шумо, ки чаро ин саволро надодед, чаро ин саволро надодед, чаро ин саволро надодед. Дар он зернавиштҳо хоҳанд навишт, ки чаро шумо аз Гулбаҳор напурсидед, ки аз Хандинкамон барои чӣ ҷудо шуданд. 1 000 354 бор ҳамин савол шудагӣ буд. Як миллиону 354. Шумо куди 55 шуд. Чаро аз Хандинкамон рафт? Бале. Бовар кунтон, ҳамин агар 2 миллион шавад, 2 миллион гашта, ман Хандинкамон мерам. Ман бояд равам гашта, Орзуҷон, чунки, бовар кунед, аз ҳамин савола монда шудам: барои чӣ рафт, барои чӣ рафт, барои чӣ? Ман бисёр зиқ мешавам, бисёр зиқ мешавам, ки барои чӣ ана ҳамин гурӯҳ ҷудо шудем. Ҳама ҳар тараф рафтанд, ҳама ҳар куҷо рафтанд. Ҳозир дар омад театр студияи Хандинкамон Муқимҷон танҳо худаш бо Қаҳрамону бо як се чорти дига, бо нав гирифтагӣ чӣ доранд, фаъолият карда истоданд, консерт доранд. Мана, ба наздикӣ, ба фикрам, моҳои март консерт доранд, ба наздикӣ дар Хуҷанд консерт доранд. Мо ҳам инчунин нақшаҳомо ба ҳаст, ки рӯзи 1 апрел дар шаҳри Хуҷанд консерт мемонем, иншоалло. Барномаи шумо? Театр студия Коно Гулбор Доно. Ва ӯ равиши худаш кати, ӯ ҳаҷви худаш кати меравад. Ӯ ҳаҷве, ки мо дорем, театр студияи Коно Доно, ӯ дигар, ӯ дигар аст. Барои ҳамин, чӣ хеле ки мегӯянд, гурӯҳҳо бисёртар шавад, нағз неми? Бисёртар шавад, нағз неми гурӯҳҳо? Чӣ хел ба таври дипломатӣ аз савол мегурезед, вале ман Гуфтасиям, 2 миллион шавад. 2 миллион шавад, бармегардед? Мерама. Чои Аллатори хеле лазиз, сипос. Беҳтарин чой, ма якумин бор хӯрдам хел чоя. Ин буд суҳбати зебои мо бо бону Гулбаҳор. Гулбаҳор ба Хуҷанд меравад ва мо раҳнигарон мешавем, ки боз баргардад, биёяд ба Душанбе. Хайр, мусаллату муваффақ бошед.